бародаро хоҳаро, видеои болои экранбудагиро внимательно нигоҳ кунед ва тамошо кунед, мефаҳмед ки гап сари чӣ рафтааст. кадоме ки дарди поча, сӯзиши поча, простатит, воспаление ё ки почаҳотон намак гирифтагиай, давои дарди шумо намуд парафин, яъне кинокия. ин чиз якм сортае, 100% кафолат қади кори дили шуморо хуб мекуна, гардиши хунтона беҳади бад нағз мекуна, ҷигардан фоида дора ва главни простатит, намаки почаро гум мекуна, дардамни бартараф мекуна. ҳамин як дона ҳамин метавона ҳамаи проблемаҳоро гум куна. як курс лечениш 7 рӯз давом меёва ки нигоҳ кунед 7 дона дора, як пачкаш 7 дона дора, як ҳафта истифода мекунед, ҳамин проблемаҳои гуфтагимон бартараф мешавад. сифаташ 100% кафолат дора, ба дили пир метавонед гирифта истифода кунед. барои заказ кардан дар WhatsApp нависен, рақамҳои WhatsApp анда гуфта натонед, дар комментария ҳамин видео WhatsApp нависен, мо шумо да мегӯем ки ай куҷо WhatsApp бояд бигирем.